ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷманди барномаҳои телевизиони вилояти суғд. охири соли гузаштаи 2019 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аф вобаста ба қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон қарор доранд ба тасвиб расид. барои шарҳу тафсири қонуни мазкур ин соат ба барномаи тафсир ба студияи телевизиони вилояти суғд даъват шудаанд сардори хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд подполковники милитсия Файзалӣ Эмомалӣ. Файзалӣ, хуш омадед ба студияи телевизиони вилояти суғд ба барномаи тафсир. дар оғози суҳбат мехостам муҳтавои қонуни мазкурро барои бинандагони азиз шарҳ медодед. тамошобинои гиромӣ, дар ҳақиқат 18 декабри соли 2019 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон рақами 1652 дар бораи авф вобаста ба қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд ки ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон қарор доранд, лоиҳаи қонуни мазкур бевосита аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод карда шудааст. қонуни мазкур асосҳои ҳуқуқӣ ва ташкилӣ аз ҷониби давлат гузаронидани иқдоми якдафаина оид ба авф ва ҳуҷҷатгузорӣ намудани шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванди давлатҳои собиқ иттиҳоди ҷумҳуриҳои шӯравии социалистӣ ки ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон қарор доранд дар бар мегирад. амали қонуни мазкур нисбати шахсони зерин татбиқ карда мешавад. шахсони бешаҳрванд дорои гувоҳномаи иқомат, яъне ба забони русӣ гӯем вид на жительство, дорои гувоҳномаи иқомати аз ҷониби давлати хориҷӣ дода шуда ки муҳлати ин гувоҳномаи иқомат гузаштааст ё онҳо ин гувоҳномаи иқоматро гум карданд ё ин ки ин гувоҳномаи иқомат аз ҷониби мақомоти давлати дигар давлатҳо гирифта шудааст. шахсони дорои шиносномаи шаҳрванди иттиҳоди ҷумҳуриҳои шӯравии социалистӣ ё шаҳодатномаи таваллуди аз ҷониби мақомоти давлатии иттиҳоди шӯравӣ дода шуда ки муҳлати ин шиносномаҳо гузаштааст ё онҳо ин ҳуҷҷатҳоро гум карданд ё чунин ҳуҷҷатҳо аз онҳо мусодира карда шудааст. шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде ки таҳти амали қонуни мазкур фаро гирифта мешаванд бо роҳи гирифтани ариза, тарҷумаи ҳол ва дигар ҳуҷҷатҳои муайян кардани шахсият ҳуҷҷатгузорӣ карда шуда дар лаҳзаи аввал онҳо бо гувоҳномаи иқомат ҳуҷҷатгузорӣ карда мешаванд. дар ҳолатҳои зарурӣ санҷишҳои иловагӣ гузаронида мешаванд. масалан дар ҳолатҳое ки агар шахсияти одам муайян набошад ё шаҳрвандӣ муайян набошад, мақомоти корҳои дохилӣ бо роҳи гузарондани санҷишҳо, талаб кардани ҳуҷҷатҳо, фиристодани дархостҳо ба дигар давлатҳо, ба дигар мақомотҳои дахлдор ҳуҷҷатҳоро ҷамъоварӣ карда шахсияти шаҳрванд ва шаҳрвандиро муқаррар карда ҳуҷҷатгузорӣ менамоянд. хуб, ин буд маълумоти умумӣ дар бораи қонуни мазкур. акнун мехостем гӯед ки асосан барои кадом табақаҳои шаҳрвандон татбиқи қонуни мазкур равона карда мешавад? дар ҳудуди шаҳр ноҳияҳо бисёртар дар ҳудуди ноҳияҳо ҳамсарҳад ҳастанд шаҳрвандоне ки дар собиқ шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон буданд ё ки сокини доимии ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон буданд, лекин бо сабабҳои муҳоҷират ё бо сабабҳои таҳсил дар дигар давлатҳо, дар давлатҳои ҳамсоя, дар давлатҳои ҳамсарҳад, онҳо қайди худро дар он давлатҳо гузоштанд, аз он давлатҳо шиноснома гирифтанд. ҳаст ҳолатҳое ки аз ноҳияҳои ҳамсарҳад шаҳрвандон омода ба ҷумҳурии тоҷикистон келин шуданд, лекин ҳама ҳамин шаҳрвандо сари вақт ҳуҷҷатгузорӣ накарданд, муҳлати ҳуҷҷатҳояшон гузаштааст, онҳо худро сари вақт дар мақомоти корҳои дохилӣ ба қайд нагузоштанд, раводид нагирифтанд ва дигар ҳуҷҷатҳои муайян кардани шахсият аз ҷумла гувоҳномаи иқоматро нагирифтанд. ва аз ин сабаб баҳри ҳуҷҷатгузорӣ намудани онҳо аз ҳиссиёти ғамхорӣ аз ҳисоби ғамхорӣ бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ин қонун қабул карда шудааст ки ҳама ба ин табақаи шаҳрвандон имконият дода шавад ки онҳо ҳуҷҷат гирифта тавонанд ва дар оянда мақоми шаҳрвандии худро муайян карда тавонанд.
дар баробари ҳуҷҷатзории шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд ҳамзамон фарзандони ноболиғи онҳо ки шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон намебошанд ва онҳо низ ҳуҷҷатзорӣ карда мешаванд. хуб қонуни мазкур нисбати кадом табақаи шаҳрвандон баръакс татбиқ карда намешавад? қонуни мазкур чиҳеле ки мо гуфтем ба нисбат ба шаҳрвандони давлатҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ, яъне агар 15 давлати иттиҳоди шӯравӣ бошад, шаҳрвандоне ки дар 14 давлатҳои иттиҳоди шӯравӣ истиқомат мекарданд, ин шаҳрвандони ҳозира Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Туркманистон, Беларусия, Украина, Русия, Молдова, Литва, Латвия, Эстония, Гурҷистон, Озарбойҷон ва Арманистон мебошанд, ки ин шахсон ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон истиқомат доранд. Яъне ин танҳо нисбати онҳое ки аз ҳамин давлатҳо бошанд ва ҳоло ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд. татбиқ карда намешавад. Иловагӣ бояд қайд кард, ки танҳо нисбати он нафарон қабул карда мешаванд, ки онҳо ба ҷумҳурии Тоҷикистон то 31 декабри соли 2016 ворид шуданд. яъне баъди 31 декабри соли 2016 қарор дошта бошанд, татбиқ карда воридшудаҳо нисбати онҳо татбиқ карда намешавад. кадом ҳуҷҷатҳоро бояд шаҳрвандон барои татбиқи қонуни мазкур нисбати онҳо пешниҳод кунанд? пеш аз ҳама онҳо бояд ҳуҷҷати муайянкунии шахсият, яъне ин шиноснома ё ин ки гувоҳномаи иқомат, шаҳодатномаи таваллуд. дар баъзе ҳолатҳо вақте ки шахс ҳуҷҷат надорад, маълумотнома аз мақомоти давлатии дигар ҷумҳуриҳо оиде, ки аз онҳо ин ҳуҷҷатҳо гирифта шудаанд. ба ғайр аз ин тарҷумаи ҳоли муфассал, яъне аз рӯзи таваллудаш то лаҳзаи муроҷиат намуданаш ба пуррагии ҳаёти шахсӣ навишта мешавад. шаҳодатномаи ақди никоҳ, шиносномаи ҳамсар, шаҳодатномаи таваллуди фарзандон, маълумотнома аз ҷои зист, ки ҳамин шаҳрванд дар кадом давра дар ҳудуди ҳамин минтақа истиқомат менамояд. Инчунин расмҳои шаҳрванда низ зарур мебошанд. дар баробари татбиқи қонуни мазкур нисбати ҳамин гурӯҳи шаҳрвандон, ин шаҳрвандон метавонанд барои ба шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон мушарраф шудан, гирифтани шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат кунанд дар як навбат. пас аз татбиқи афв ва ҳуҷҷатгузорӣ намудан бо гувоҳномаи иқомат, албатта ин шаҳрвандон метавонанд ба оиди қабул ба шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар оянда гирифтани шиносномаи шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат намоянд. лекин тартиби пурраи қабул ба шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон бо қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон ба пуррагӣ ба тартиб дароварда шудааст. Яъне дар ин бора тартиби алоҳидаи иловагӣ муқаррар шудааст. шаҳрвандоне ки татбиқи қонуни боло зикр шуда нисбати онҳо дар назар дошта шудааст, то кадом давра метавонанд оиди ҳуҷҷатгузорӣ ва татбиқи ин қонун муроҷиат кунанд ва умуман татбиқи ин қонун то кай дар назар дошта шудааст? чиҳеле ки мо гуфта будем, ин иқдома якдафаӣ намебошад, яъне ин ва муҳлати татбиқи афв то 23 декабри соли 2022 муқаррар карда шудааст. Яъне шаҳрвандоне то ҳамин давра муроҷиат кунанд, шаҳрвандони хориҷӣ ё шахсони бешаҳрванд, маълумотҳои онҳо, аризаҳои онҳо оиди татбиқи афв баррасӣ карда мешавад. ба куҷо метавонанд шаҳрвандон муроҷиат кунанд оиди гирифтани маълумотҳо? шахсони бешаҳрванд ва шаҳрвандони хориҷӣ ки ғайриқонунӣ дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд истиқомат доранд, метавонанд бевосита ба хадамоти шиносномавӣ ба қайдгирии шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд воқеъ дар маҳаллаи 27 ё ин ки ба хадамоти шиносномавӣ ба қайдгирии раёсати Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Соғд воқеъ дар кӯчаи Фирдавсӣ бинои 120 муроҷиат намоянд. он шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд ки дар дигар шаҳру ноҳияҳо истиқомат доранд, онҳо метавонанд ба ҷои будубоши худ ба ҳамон шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ҳамон шаҳру ноҳия муроҷиат намоянд. иловагӣ шаҳрвандон метавонанд матни қонуни мазкурро, яъне қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон рақами 1652 аз 18 декабри
19 сол аз сомонаи маркази миллии қонунгузорӣ ммк нуқта тҷ дастрас намоянд. бояд қайд намуд ки ҳадафи қонуни мазкур ин авф кардан яъне бахшидани чунин шаҳрвандон мебошад ва ҳуҷҷатзорӣ намудани онҳо мебошад. яъне барои муҳлати тӯлонӣ ҳуҷҷатзорӣ накардан, нагирифта истиқомат намудан дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон бе ҳуҷҷат, бе раводид, бе қайд дар мақомоти кории дохилӣ ин шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд аз ҷавобгарии маъмурӣ ки бо моддаҳои 497, 498, 499 ва 470 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ шудааст, озод карда мешаванд. ба ғайр аз ин бояд қайд кунем ки шаҳрвандони хориҷие ки сарҳади ҷумҳурии Тоҷикистон вайрон карда, низоми гузаргоҳҳои сарҳадиро вайрон карда, яъне ғайриқонунӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид шуда буданд ки ин амал бо кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бо моддаҳои 335 ва 336 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиноят ҳисоб мешавад. онҳо ин шаҳрвандоне ки таҳти ҳамин қонун фаро гирифта шуданд, онҳо низ авф карда мешаванд ва ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида намешаванд ва онҳо ба ҳуҷҷатзорӣ карда мешаванд. аз ин хотир ба шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд ки дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ғайриқонунӣ истиқомат доранд тавсия медиҳем ки ба шӯъбаҳои вазорати кории дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияи будубоши худ ҳар чӣ зудтар муроҷиат намоянд. ташаккур. бинандаҳои азизу арҷманд, ин буд суҳбати мо дар барномаи тавсир ки ба шарҳу изоҳи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв вобаста ба қонунгардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд бахшида шуд. ёдовар мешавам ки дар суҳбати мо барои шарҳи қонуни мазкур дар студияи телевизиони вилояти Суғд қарор доштанд сардори хадамоти шиносномавию ва қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд подполковники милитсия Файзалӣ Эмомалӣ. Файзалӣ, барои иштирокатон дар барнома изҳори испос мекунем. саломат бошед. хайр, бинандаҳои азизу арҷманд, то барнома ва суҳбатҳои дигар дар барномаи ояндаи тавсир. шоду сарбаланд бошед.